Ман Нормату Фариза, дадоҷонам, соҳиби панҷ фарзанд. Шароитам вазми, якта худам, якта модари касалам ҳай. Буромда кор кунам, гӯям, худамам маззам нерви инсулт, дига як тарафам мекашад полный. Дута фарзандам, якташанда инчанда безиша, пушти гӯшашанда, пулам нест, ки духтур бибарам. Ман иҷору мешинам, дастам намераса. Ҳар моҳ 500 сомонӣ метиҳам бо пули свет, мусор. Мани 3 моҳа пули хонама додагӣ не. Соҳиби хонаам пули тити небоша, хонаи холӣ кун гуфта. Зимистонанда панҷта бача ки куҷо мерам? Бача ман сеташанда метрикаш нест аст. Илтимос, ёрдам кунитон. Метрики бачаҳома гифтам ва атрофи ташкилот. Худованд ҳар яктаи шумоҳо розӣ бошад. Худо ҳар яктотона хайротона ба даргоҳаш қабул кунад. Ман маҷбур шудам, шумоҳо муроҷиат кардосиям. Худоманда пулам нест, ки дору, укол, лечение кунам. Як тарафам полный қидиқом мекашад.